дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои фаъолияти самаранок аз раиси вилояти суғд қадрдонӣ карданд. андӯҳгин шудем. ҳамдардии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Эрдоғон ва мардуми Туркия. душанбе ва Москав нақша доранд ки шумораи парвозҳои мунтазамро афзоиш диҳанд. кумитаи олимпӣ гуфт чанд варзишгари Тоҷикистон дар Паралимпиада 2020 ширкат хоҳад кард. толибон дар Афғонистон издиҳоми мардумро тирборон карданд. чанд нафар фавт дид. теъдоди қурбониён дар фурудгоҳи Кобул маълум шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти суғд мукофоти давлатӣ доданд. дар фазои тантанавӣ барои дастовардҳои баланди истеҳсолию фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофоти давлатии Тоҷикистон унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон қадрдонӣ шуд. бояд қайд кард ки дар қасри миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. президенти мамлакат зимни супоридани мукофотҳо қайд намуданд ки дар арафаи ҳар як ҷашн мо корҳои анҷомдодаи худро таҳлилу ҷамъбаст мекунем, хулосаву натиҷагирӣ менамоем ва вазифаҳои минбаъдаро муайяну мушаххас месозем. мо то имрӯз барои пешрафти соҳаҳои саноат, нақлиёт, энергетика, сохтмон, бахши хусусӣ, рушди содирот, аз худкунии заминҳои нави обёришаванда, кишоварзӣ, рушди сайёҳӣ, илму маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, татбиқи сиёсати ҷавонон, занон ва оила, рушди варзиш ва идома додани татбиқи сиёсати хориҷӣ, сулҳҷӯёнаву созанда корҳои зиёдеро ба анҷом расониндем, таъкид доштанд роҳбари давлат. пешвои муаззами миллат зикр намуданд ки дар амалӣ гардидани корҳои зикршуда ҳиссаи ҳар яки мақомдорон арзанда мебошад. роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат заҳмати софдилона, хизмати содиқона ва фаъолияти созандаи ҳар шахсро ба таври шоиста қадрдонӣ мекунанд, таъкид доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбари Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоғон барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд. дар барқия роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Реҷеп Таyyip Эрдоғон аз ҷумла гуфта мешавад: хабари ба ҳалокат расидан ва осеб дидани мардум, ҳамчунин харобиҳои зиёд бар асари обхезии шадид дар минтақаҳои назди соҳили баҳри Сиёҳ дар Туркия боиси андӯҳи амиқи мо гардид. дар ин зимн ҳамдардиву тасаллиёти самимии инҷонибро ба мардуми дӯсти Туркия иброз дошта, ба аҳли пайвандону наздикони қурбониёни ин офати табиӣ фоҷиабор сабри ҷамил ва барои ҳамаи осебдидагон шифои комил хоҳонам, изҳор доштанд президенти мамлакат дар идомаи паёми хеш. ёдрас мешавем ки дар пайи обхезии шадид дар Туркия 77 шаҳрванди ин кишвар ҷон бохтааст. اژانسی авиатсияи граждании Тоҷикистон афзоиши парвозҳо дар масири Душанбе Москавро аз охири моҳи августи соли равон тасдиқ мекунад. агентияи авиатсияи граждании Тоҷикистон хабар медиҳад ки парвозҳои мунтазам дар масири Душанбе Москав Душанбе аз 4 то 14 парвоз дар як ҳафта зиёд карда мешаванд. афзоиши шумораи парвозҳо аз 27 августи соли равон имконпазир хоҳад шуд. маълум аст ки ин кор бо дархости Тоҷикистон ва қарори қабулкардаи вижаи Русия имконпазир шудааст. парвозҳои мунтазам аз Душанбе ба Москав аз фурудгоҳи байналмилалии се шаҳри Тоҷикистон Душанбе, Хуҷанд ва Кӯлоб сурат мегирад. кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон хабар додааст ки ҷумҳуриро дар Паралимпиадаи 2020 як варзишгар намояндагӣ мекунад. кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон иттилоъ додааст ки аз 24 август то 5 сентябри соли равон дар шаҳри Токиои Ҷопон 16 бозиҳои Паралимпиада баргузор мешавад. тибқи иттилои манбаъ Тоҷикистонро дар Паралимпиадаи 2020 як варзишгар намояндагӣ мекунад. Тоҷикистонро дар ин чорабинӣ як варзишгар Акмал Қодиров дар варзиши сабук равияи гулӯлапартоӣ муаррифӣ мекунад. ҳамроҳи Акмал мураббияш Зокирҷон Комилов ва роҳбари ҳайъат Сиёвуш Илёсов
хилоф ба Токио сафар мекунанд, таъкид доштааст Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон. Ба барномаи бозиҳои паралимпии Токио 2020 22 намуди варзиш ворид гардидааст. Камонварӣ, варзиши сабук, бадминтон, боче, қайиқронӣ дар байдарка ва каноэ, велосипедронӣ, аспсаворӣ, футбол, голбол, ҷудо, паверлифтинг, қайиқронии академӣ, тирандозӣ, волейбол, шиноварӣ, тенниси рӯи миз, таеквондо, триатлон, баскетбол бо ароба, шамшербозӣ бо ароба, регби бо ароба, теннис бо ароба. Дар паралимпиада 4400 варзишгар аз 136 Кумитаи миллии паралимпӣ барои 540 маҷмӯи медалҳо сабқат мекунанд. ҷангҷӯён ба ҷониби сокиноне ки ба муносибати рӯзи истиқлоли Афғонистон ба кӯчаҳо баромада буданд, тир холӣ карданд. ҷонибдорони ҷунбиши радикалии мамнӯъ дар Русия ва Тоҷикистон Толибон ба сӯи издиҳоми мардум дар Асадободи Афғонистон оташ кушоданд. Дар ин бора расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд. Дар натиҷаи тирандозӣ чанд тан кушта шуданд, аммо шумораи онҳо феълан дақиқ карда нашудааст. Бинобар иттилои расонаҳо, сокинон ба муносибати рӯзи истиқлоли Афғонистон ба кӯчаҳои шаҳр баромада буданд. бархилофи даъвати бозгаштан ба манзилҳои худ дар фурудгоҳи Кобул ҳамона мардуми зиёде боқӣ мемонад. теъдоди қурбониён дар фурудгоҳи дар паи танбашавӣ ба 12 кас расид. дар ин бора хабаргузори Рейтер бо такя ба намояндаи НАТО ва ҷангиёни Толибон хабар медиҳад. мо намехоҳем ба онҳое ки дар фурудгоҳ қарор доранд хисорот расонем, изҳор дошт яке аз ҷангиён. ӯ аз афғонҳо даъват кард ки дар фурудгоҳ талотум накунанд, агар барои парвоз кардан асос надошта бошанд. ёдрас мешавем ки пас аз забти ҳукумати Афғонистон аз ҷониби Толибон ҳазорҳо шаҳрвандони кишвар ба фурудгоҳ рафтанд. ин ягона роҳи аз кишвар баромадан ё фирор кардан аст, чун ҳамаи гузаргоҳҳои марзӣ таҳти назорати Толибон қарор дорад. аксари кишварҳо ҳавопаймоҳои худро ба фурудгоҳ фиристоданд то хизматчони давлатӣ ва шаҳрвандонашонро берон кунанд. пас аз чанд вақт Толибон аз қатъи парвозҳои шаҳрвандӣ гуфтанд. дар фурудгоҳ бесарусомонӣ сар шуд, одамон ба ҳавопаймоҳо часпиданд. навори даҳшатоварӣ низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуда ки дар он дида мешавад ки чӣ гуна ҷасади афғонҳое ки ба ҳавопаймо часпида буданд аз ҳаво сарозер мешавад. шунавандагони гиромӣ, дар фарҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво барои имрӯз санаи 20 августи соли 2021 ва қурби расмии асъор нисбат ба сомониро шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 19 то 35 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд офтобӣ буда, аз 19 то 34 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Панҷаке низ чун дар дигар шаҳрҳо ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 21 то 36 дараҷа гарм мешавад. қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз чунин муайян шудааст. $1 амрикоӣ 11 сомонию 32 дирам, 1 евро 13 сомонию 24 дирам. 100 рубли Русия баробар аст ба 15 сомонию 25 дирам ва 100 соми Ӯзбекистон баробар аст ба 10 сомонию 65 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.